Короче, дар умум 6 сотихи замин бача азиз нигоҳ кунед. Ин ҳамин ҳолат. Ҳамин ҷое ки об аст бача азиз нашоти нарх вафшата переживар накунед. Чунки ҷое ки об аст унҷо обод мешавад. Гирду атрофи хона дӯстон полни маҳкам кардаги нигоҳ кунед. Полни гирдаш маҳкам кардаги кришаи баланд кардаги бача азиз. Ана да масъалаи дарахтҳо мегӯем ку бачо ина меваҳо. Мақсад баъзе меваҳо ҳастанд, баъзе дарахтҳое ки дар оянда мисол барои печкаотон аловиян мекунем. Ҷое ки мо қарор дорем бачо иҷара медонед чӣ мегам? Иҷара Мавҷиобод мегам. Наздик ба ноҳияи Восӣ. Ина дома дидесен? Лаби раҳи Калонда инами дом. Хулоса дӯстон беҳад варианти зурайда. Аз шумо фақат дӯстон дастгирӣ мешавад. Агар хоҳед хонаҳои арзон монон фақат лайк, поделиться, подписаться. Саудо ТВ дар хизмати шумо дӯстон. Хулоса дӯстон навора сар мекунем. Ҳама каса хушу тамошо кунед хонара. Беҳад нархи зура. Ассалому алайкум дӯстон, мардам, тамошобинон, созаи хубен тинҷен. Саудо ТВ ҳастем дар хизмати шумо. Имрӯз числа 12 июн 2026 сол навор мекунем. Навори хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восӣ, яъне ки дар Мавҷиобод қарор дорем. Ман хонара абзор мекунам бачаҳо. Хушу тамошо кунед. Иншоалло ки нархи созай. Просто ҷош ҷои ободай маъқултон мешавад. Абзора тамошо кунед. Чӣ гуфтанем? Дар масъалаи айкиҷо хона мондан комментария кунед. Айкиҷо хона дар кораи комментария кунед. То чанд сума дар кораи комментария кунед. Дар видео лайк монед, дар канал подписаться кунед. Мардами Восӣ, мардами сарбаланди Восӣ, дастгири аз шумо хонаҳои арзон аймо абзора бинед. Дӯстои азиз, ин ҳамин ҳавлаи мо ҳай. Дар ҷа ду дархона ҳай. Бания, ҳоҷатхона, алоҳхона, анҷомхона. Дар умум 6 сотих замина ташкил метиҳад. Ина дарвозаи фасон. Полностью гирди хона забор гирифтагиай. Берен набинед. Ина дӯстои азиз, ина раҳи мошин, канали ов, тараф раста. Ина трансформатори нав. Дидесен бачако. Хоб ана домора бинед ака. Ай ҳаминҷа ба райони Восира 3 километр. Ина домо дӯстон. Дидесен. И тараф мешава раҳ ба суи неки яки хоб Мавҷиобод ки ҳастай ҷавонӣ 2 мешава, ба он тараф бо ҷавонӣ 1, баъдан ҷаврез мешава. Хулоса дӯстон ин ҳамин хонаи мо ҳай. Ин ҳамин хона. Мусталбар задаги. Ина дарвозаш. Бисмиллаҳир-раҳманир-раҳим. Дохил ба ҳавлӣ мешавад азиз. Ина бародарон. Ҳамин хонара кай сохтен ака? 2011 хона ба чӣ сохтаги ака? Ғишти лой ҳуҷҷатош чӣ хелай? 100% алиши вариант. Кредит алиши 24 мепурсан неста я? Ду қисм савдо мешава, нимиш мақсад. Хел неста. Хулоса бачаҳо чизе ҳаста мегумтон. Хушу гӯш кунед, тамошо кунед, баъд вақти хитонам нагирен. Вақти соҳиб мулкам, вақти Саудо ТВ-ам. Ина дӯстои азиз, ҳамин ҳолат. Овош. Бисмиллаҳ. Бародаро, ой 24 соата. Ман шо мара бигин. Бugün bu iş mekunam. Ijada boşa agar baniya. Ina do'stim. Baniyara dedin. Ina mi holat xulosa. Daraxtho. Ina barodor aziz. Yakcha namudi daraxt. Daraxtҳое ки мисол дар оянда метавонед аловиш кунед. Ҳастаи дарахтҳое ки мисол барои гирифтани мева. Иҷа боша чӣ? Ина стиляж. Ай банка ягон чӣ мебонед. Хоб, ҳамин ҳолат дӯстои азиз. Мемарамад. Ана дар иҷа чӣ? Бо як хоначаи ки мисол аловӣ мебонед, як чизи чоротона мемонед. Хулоса бача азиз. Иҷош забор ин ҳолат. Ана дар иҷа дӯстон ҳоҷатхона ҳай.
حجت خونه این برادر عزیز قسمی داخلی خانه ها را بینیم بعد نرخ گپ زنیم بعد انشالله که جنبستی نواری ایروزه می شود 12 ایون این برا بینیم این همی حالت تیرزه دارم داری گلانی بچه اینجا کلی دار بردارم همینجا را پیرگرو که اگری نگر یک خانه چای صبح میکنین تگش پدوال نگاه کنین بدین این تگش پدوال اینجاش کلی دار اینجاش هم یکان خانه چای صبح نمیشه اگه ما بنام دو خانه میگیریمش این دوستان این همی حالات خلاصه کم دوستای عزیز خانه قسمان با بعضی چیزا سودا میشود اویدی مثلا اکا خطی چخ کنیم بچه کن این همی حالات این دوستای قدردان نرخ خانه ای که ابزار کردیم 6 سوتیخ دو خانه پدوال خب کلیدور پاکا رنگ کک ویرم برده تایگ است بانی همش خلاصه هست 350,000 با معامله داره در موجود ناحیه وسط داخل میشه 350 تا با معامله داره رقمای اکا روی اکران شما از اون کانال ما زنگ خدا خواهد سودا تو میکنه لایک رو مونیم پادپیسا سکنین زنده و سربلند باشین بچه عزیز